моро ҳамеша насиҳат мекунад ки зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ҳар куҷое ки бахтат бошад, ҳар куҷое ки шавҳар кадӣ, унҷа ватанат мешавад, унҷа хонат мешавад. Пешимон нестам ки оилаи мо мустаҳкам. Кӯдакон ҳамаша ба гапи худомон кадеста, ҳамаша айрамка набурмада, ҳамаша кӯдакон наверон ҳамаша дар пеши худомон бо чӣ мефорем дар дунё. Падари ман Морозов Василий Капитонович ай Самара. Пештарак Куйбышев буд, ҳозир Самара. Очам москвичка Волоколамская Баженова Степанида Михайловна. Модарам духтыр буд. Дар вақти ҷанга соли 45 кати падарам ҳардуша аз ҷанг омаданд. Падарам як дӯсташ дар ҷангаш набуд, дӯсти чапа. Худаш строитель буд падарам. Очам духтыр буд. Худ мо таваллуд шудагием 1953 дар Самара, Безенчукский район, дар онҷо таваллуд шудагием. Пештарак Куйбышев буд, ҳозир Самара. Мактаби минна дар аму Самара тёркадагие будам. Баъд медицинский коллеҷи ки тёр кардем, баъд направление кардем исуғал дидем. Дар Тоҷикистон 73 сол иҷо омадам. Дар курорт дохил дурумадам кор соли 73 курорти Обигар мина дар ҳаминҷа акша. У вақто централизований буд. Мо Совпрофа, курортное управление подчиняться мекардем. Ягон проблем набуд. Оилаи акай Саидмаҳрам Ҳайдаров яке аз оилаҳои намунавии ҷамоат шаҳраки Обигар шаҳри Роғун мебошанд. Акай Саидмаҳрам қати мо аз давраи мактабхонӣ шинос ҳастем, ёру бародар ҳастем. Оилашон аз солҳои 70 мешиносам ки онҳо оилашон бо роҳхат аз Федератсияи Русия ба шаҳраки мо омаданд ба фаъолияти кори тиббӣ, ҳамчун ҳамшираи тиббӣ кор мекарданд. Он кас собиқадори соҳаи тибб ҳам ҳастанд. Манам курорт омадам кор кунӣ, ӯшон дар курорт кор мекард. Шаҳварам ӯ вақто культ организатор буд. Баъд ҳамонҷо шинос шудем. Ҳичи дидим ҳамдигариро шинос шудем, маҳкул шудем, ба гирифтем. Падараш зинда ӯ вақто буд, модараш зинда буд. Хушрӯ қабул карданд мона.
ягон проблема набуд. Ҳарду мо кор мекардем, мо хушманам да миҷа буд, кӯдакомо нигаҳаш мекард. Оля Василовна, мо зани амакам, лекин модар ҳамчун модар аст. Аз хурдсолӣ, аз вақте ки худама шинохтам, ин кас дастамонро гирифта роҳгардиро ёд додааст. Дар ҳама кор насиҳатгари мо аст. Ин кор хуб аст, ин кор бад аст. ҳатто ин кас мана аз вақти мактабӣ ба забони русиро мо аз хурдсолӣ аз ин кас омӯхтем. Аз хурдсолӣ бо забони русӣ гап мезанем. баъди хатми мактаб ино мехостанд ки ман коллеҷи тиббӣ дохил шавам. Бо ёрии ин кас коллеҷи тиббӣ дар мин шаҳраки Обигарм кушода шуд. ин кас маро худашон бурда дар он коллеҷи тиббӣ дохил карданд. бо ёрии ин кас коллеҷи тиббиро хатм кардам. ҳамаи ин укол, капельница мондану ҳама чизро ин кас ба ма омӯхтад. аввал намедонистам, тоҷикиро намедонистам, гап задаам наметонистам. ба оста оста ёд гирифтем. хай хрука ҳама чизе чӣ мекунем. хамира мекардаем, кулчара, хамира, ошту пара, оша, поша, ҳамаша. ёд гирифтем, рахмаи худо, рахмати шумо. Миллати тоҷик хай ба мана маҳкула чӣ кадар. Ки маҳкул намешид, уже мегрифтам. Яке маҳкул ки буд 52 сол шуда ҳамиҷо. насиҳат мекунад ки зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ҳар куҷое ки бахтат бошад, ҳар куҷое ки шавҳар кардӣ, унҷа ватанат мешавад, унҷа хонат мешавад. бояд ҳамунҷа зиндагӣ кунӣ, ҳамунҷа муҳаббат мекунид, мегӯяд. ҳама пастию баландии зиндагида бояд сабр кард. аввал ҷавонора якумша фикр кунанд, баъд оиладор шава ё чӣ кунад. дуюмша ки кардан обязательно камтарак саршунан вазмин кунанд. ягон чӣ накунанд, хунаклетӣ нашавад. ягон проблема ба худшона создавать накунанд. обязательно до раз ки шавҳар кардан ё зан гирифтан, до мурданшон бояд зиндагӣ кунанд. дар мо кас сол мо ягон бор на ҷанг кардем, на ягон кас ҳамдигариро хафа кардагӣ нест. пешимон нестам ки оилаи мо мустаҳкам, кӯдакон ҳамаша ба гапи худомон кадеста, ҳамаша айрамка набурмаданд, ҳамаша кӯдакон наверон ҳамаша дар пеши худомон бо чӣ мефорем дар ин дунё. апаи Оля ба роҳи тавбати бемориҳои занона бисёртар дар байни мардум шӯҳрат доранд. хизматашро аз ҳеҷ кас дареғ намедорад. барои ҳамин хоксорию меҳрубониш соҳиби ҳурмату эҳтироми мардум гаштааст. дар 52 соли кори ман ними республикаи рангаш гузаштан, дар кора меомадан, курорта қабулш мекардем. ягон каса мана ганда накард, нагуфтам гандаем, ягон каса хафаш накардам. хумсоиҳо ё дар ҳамин района ҳамаша 100% любойша медонанд.
ҳам мана мешнуса, ҳам шавҳар мешнуса, бачаҳома мешнуса. ин оила фарзандошонам бисёр хуб тарбия карданд, ба воя расонданд, соҳиби маълумот ҳастанд ва дар баробари падару модарашон онҳо имрӯз ҳамкорӣ доранду барои рушди ободии диёри шаҳраки Обгарм хизмат карда истоданд. ҳама мардум ва меҳмонон аз хизмати осоишгоҳи Оламбибӣ бисёр изҳори миннатдорӣ баён мекунанд ва фикр мекунам, ки дар оянда ҳам боз сатҳи хизматрасониашонро беҳтар мекунанду саломатии мардуми мо ва мардуми ҷумҳуриро ҳифз мекунанд. Остеохондрози, остеопорозы, радикулиты, простатиты, эндонефриты зануна, касали пуста, осаду, бесплодие, камыша, окходяны. Соли 2009, как и приватизация быт, президент иджаза дод барои зиминой бекори, ба мана марзара навиштан. Да совпров, да курортное управление, ба камтарак зимина мора ҷудо карданд. Баъд уже мардакам кати бачаҳо аввал мусоркаро тоза карданд, даму зимин мусорка буд, баъд планировка карданд, баъд фундамента рехтанд, ба оста-оста ина овод кардистем. Дастгирии ҳукумат буд, дастгирии чӣ буд? Совпров буд, курортное управление буд. Баъд барои мика иҷоза доданд профилактори шахсӣ уиш карданд. ҳама ҳамсояҳо ин каса ҳурмат мекунанд айрӯи хоксоришон, айрӯи хуби хучон, ки хеле ҳамсояи хуб ҳастанд. дар ҳама пастию баландӣ дасти ҳама каса мегиранд. момадоя ҳастанд. ба фикрам биби ҳамин наберои оби гарм ҳамин ҳастанд. ҳозир дар кӯй бишам ҷанон мондагиам, хештаҳоро дорам, апаҳомшон додаракам гузаштагӣ, дигараш ҳамаша ҳаст. бисёртараш да Волоколамск, да Самара, ҳар ҷо ҳаст. ҳеҷ вақт ман нафаҳмидам, ки гуфта бошад, ки инҷо ватани ман нест. Тоҷикистон ҳамеша мегӯяд ватани ман аст. Тоҷикистон ранги ватани хидма. Ай вақтани хидма иҷа бисёр зиндагӣ кардем. Иҷа бисёр амрим бурафт. Тоҷикистон маҳкул намешид, мерафтам. Лекин нарафтам, маҳкулу. беҳтарин ҳамсояам, беҳтарин зани амакам, беҳтарин зани ҳеварам, беҳтарин янга барои қайсунгуло. ҳама касо, ҳама оилаи мо, ҳама каса инро хеле ҳурмат мекунанд. Духтарам Славянский университет сёркадагӣ,
филолог, почекал политехнический, гидроэнергофарк, майдаки, университет, милиция, кадаги. На Вераком тоже уже ятыш стеркат политехнический, ятыш чурум курс, ятыш стоюм курс, рангишмо туймекине. Килином хардыша тоджика, домодом тоджика, ягум проблем есть. Хамаша айми джаваку. Ятыш килином ай иджа ай бигарми, ятыш ай рогуна. Хардыша даймидж. Я духта дорим, все до бача дорим. До килин дорим, я домот. На Веракош шегри худоза, вот акош коркадисти дорим. Озраж доздахта на Вера дорим. орзуи он дорам ки илоҳо 100 сол умр бинану ҳеҷ вақт дасти кама набинанд, чунки ин кас дар амин қанати мо ҳамеша бошану ҳамеша сиҳату саломатам хеле хушҳол бошад. Орзу дорум кӯдакон, навиракон ба вақти хуш зиндагӣ кунанд. Ягум ҷанги ҷанҷу, ягум ҷу нахеса. Полностью ҳам Тоҷикистон, ҳам весь мир бояд орум шуд зиндагӣ кунад. Бе ҷанги, бе ҷанҷал.